اجنسی авиация граждани Тоҷикистон мегӯяд барои пурра барқарор шудани парвозҳои дуюмӣ миёни Тоҷикистону Русия метавонад эмгирии оммавии сокинон зидди коронавирус мусоидат кунад. Дар ин бора Икром Субҳонзода, раиси оҷонсӣ, имрӯз зимни нишасти хабарӣ баён дошт. Ба гуфтаи мақомдор, феълан дар як ҳафта танҳо 4 парвози доимӣ байни ду кишвар амалӣ мешавад ки талаботи бештари мусофиронро қонеъ карда наметавонад. Парвозҳои маъмулиро ширкатҳои Somon Air ва Уральские авиалинии анҷом медиҳанд. Парвозҳои боқимонда ба шаҳрҳои гуногуни Русия чартерӣ мебошанд. Ҳарчанд тибқи иттилои мақомот нархи билети ҳавопаймо набояд аз $500 гарон бошад, аммо шикояти сокинон аз баланд будани қимати билет ва камчинии он барои парвоз дар рӯзу ҳафтаҳои наздик пайваста садо медиҳад. То шурӯи пандемия байни Тоҷикистону Русия то 34 парвози мунтазам сурат мегирифт, вале бо вуҷуди коҳиши рафтуомади ҳавоӣ дар 6 моҳи соли ҷорӣ авиатсияи тоҷик таҳти раҳбарии ширкати Somon Air нисбати ҳамин давраи соли гузашта 215 миллион сомонӣ бештар даромад дидааст. Дар ин муддат фурудгоҳҳои байналмилалии Тоҷикистон ба зиёда аз 517 000 мусофир хидмат расонданд. Субҳонзода мегӯяд эҳтимолан бо барқарор шудани парвозҳои мунтазам нархи билетҳо низ дар хатсайрҳои Тоҷикистону Русия поин хоҳад рафт. Ӯ гуфт дар робита ба ташкили парвозҳои бештар бо мақомоти Русия гуфтушунӣ доранд ва умедворанд дар рӯзҳои наздик шумораи парвозҳо меафзояд.